ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар назди 46-ум микрорайон ҷойгир мебошад. дар ин ҷо содод чораҳаи 46, аз тарафи дасти рост мости 46, ростаки равем роҳ ба сӯи сирк, аз тарафи дасти чап роҳ ба сӯи мардон. дар ин ҷо бошад бозори саховат. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. тирезаҳои хона дӯстони азиз роҳи калонро нигоҳ мекунад. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошхона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 3 ошхонааш ҷойгир аст. мана ҳамин тирезаҳо мебошад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар 3 ошхонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошхона иборат аст. хона бо таъмири зебо таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хонаам мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. прихожа, роҳрав аст. ин бошад дӯстони азиз ҳоҷатхона, ҳамом, якум, дуюм, сеюм ҳуҷра ва ин бошад ошхона. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ин ҳоҷатхона дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳамон хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. спальни гарнитур дорад, кондитсионерам дорад. ва дар ин ҷо боз балкон аст. тирезаҳои хона ҳар ду тарафи биноро нигоҳ мекунанд дӯстони азиз. ҳам тарафи роҳи калонро, ҳам тарафи внутрини двор. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар дохили дуюм ҳуҷраам ман ҳамин гуна балконча ҳаст. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. 46-ум микрорайон. ҳаматон медонед дӯстони азиз, минтақаи хуб аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. якчандта мактабҳо, чандта боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо, мағозаҳо, тарабхонаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. аҳамияти чӣ қадар як ошхонаи барҳаво, ошхонаи калон мебошад. ва ин балкон. балкони хонаам балкони калон мебошад. дар бино отопление ҳаст, батареяи часпондагӣ ҳамаш кор мекунад. ва аз ин тараф тирезаҳо тарафи двора нигоҳ мекунад. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 930 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамаи 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.